ассалому алайкум бародаро, хуш омадед ба канали молбузури хумсангир. бародаро, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед, якдонаи лайк афзанед, айнамур дур нашед, навора бародаро азиз тоқишро тамошо кунед. бародаро азиз, дар канали мо ду сар бихай бародаро, барои сари адид кадам бародаро мегиранд, ош ҷон шав успед кунед, хайрдорӣ кунед. бародаро, якунги бихара хушрӯ тамошо кунед, мегзарем баъд диюнги биха. бародаро азиз, молои нархҳои дастрас успед ки бача харидорӣ кун. ина якумгиша бародаро азиз, хушрӯак тамошо кунед, мегзарем бародаро азиз ва диюнги мол диюнгишани бародаро соз тамошо кунед. ина бихара тамошо кунед, дурозиша буландиша ҳамаша ба назар бигиред бародаро азиз. ина ай дур навор кардем ки оки шумо бубинед бародар ҷоно азиз. ин тарафшам хушрӯ навор кунем, ин тарафшам бубинед, вақти шуморо зиёд нагирам. ина бародар ҷоно тамошо кардем, мегзарем баъд диюнги мол диюнгиро тамошо кунед бародаро. бародаро азиз, ина диюнги мола хушрӯак тамошо кунед. ҳама тарафша бародаро азиз, дурозиша буландиша ҳамаша ба назар бигиред. хел биқа шиёри бенақси фасона бародаро успед кунед, бачаҳо хайрдорӣ кунед. ина дурозишо аҳамият диҳед, нигаҳ кунед, биқара просто тозагиша тамошо кунед. вақти шуморо бародаро азиз зиёди баъд намегирам. моло қарор дорам бародаро дар ноҳияи Хумсангир. ҳар диш бародаро азиз дар якҷоягӣ савдо мешаванд. ҳар диш дар якҷоягӣ савдо мешаванд. огуфта намона бародаро азиз. магзарем ба масъалаи нархи навош. нархи биқо боша бародаро азиз 12200 ягон чиз шуа кам мекунем, плюси дастафка ҳисоб мо бародаро 12200 сомонӣ ягон чизо шубо кам мешавад, плюси дастафка ҳисоби мо мешавад. дастафка яъне ки ройгон. худованд ҳаматан нигаҳбон боша. ҳазор раҳмат калом барои дастгирӣ ту бародаро. лайки бепула бародаро азиз задам гиред, наворо бари шумо худо хоҳад тез тез биромадан мегирад иншоалло.